абдураҳмон 9 сол мешавад ки бо ҳамсар ва 2 фарзандаш дар ҳамин бино зиндагӣ мекунанд. ба гуфтаи худи ӯ ин ҷо аслан хона не, як утоқи корӣ аст. ин бино ба ҷамъияти нобиноёни тоҷикистон тааллуқ дорад. ҳамсари абдураҳмон азаматбону мегӯяд борҳо ба кумитаи замин, кумитаи занон ва ҳукумати шаҳр барои дарёфти хона муроҷиат карданд то ба онҳо хонаи истиқоматӣ диҳанд. мо ба чанд ҷоҳо муроҷиат карда будем, соле ки нав ҳаминҷа зиндагӣ мекардем, вале вақте ки аз тамоми анон мақомотое ки мо муроҷиат карда будем, ба кумитаи занҳо, ба ҳукумати шаҳри Душанбе, ба кумитаи замин мо муроҷиат карда будем, аз он ҷоҳо ба мо ҳамихе вай меомад ки шумо ба ҷамъиятатон муроҷиат кунед. ҷамъият вазифадор аст, уҳдадор аст, чунки дар табиати ҷамъият бисёр манзилҳо, заминҳо, филиалҳои бекорхобида ҳаст. ҳамунҷо шумо ҳамун раиси ҷамъиятатон метавонад ки ҳал кунад мушкилиатон. ва худи ҳамун раисам ҳамихе гуфта буд ба мо ки ба ягон ҷо дига муроҷиат накун бачам, мо худамон ҳамин мушкилата ҳал мекунем. натиҷа он шуд ки вай ҳамун аризаи моро ба қайд гирифтанд ва дар навбати ҳамун хона мегирифтаги одамҳо монданд. вале баъди ҳамун 7-8 моҳ мутаассифона раиси пешина ҷамъиятамон Давлатов Турбек Бобоевич аз олам гузашту, баъд муовини он кас Нормуродов Жентамир ба ҷои он кас раиси ҷамъият иҷрокунанда ва баъдан раиси ҷамъият таъин шуд. хуб, раиси ҷамъият таъин шуданаш ҳам 2 сол мо зиндагӣ кардем, вале баъди 2 сол 3 сол ман аз соли 2018 то соли 2021 ана ин гапу хабарҳои нав баромад ки хезед мо ҷамъият уҳдадор нест ки ба шумо хона диҳад. ҷамъият ба ҳамаи аъзоҳо хона дода наметавонад. ба коргарҳо ҳам агар ки мо маҷлиси раёсат дорем, агар маҷлиси раёсат розигӣ диҳанд, ҳамун вақт шумо соҳиби хона шуда метавонед. лекин бо баъди ин ҳам 1-2 моҳ гузашт. ман аз 30 сентябри ҳамин сол ман худам корманд яъне матбаъ будам тули 10 сол, аз соли 2011 инҷониб. боз маро бе ягон хел огоҳиву бе ягон хел ғайри хоҳиши ман гӯем аз кор озод карданд. соли 2018 роҳбарияти ҷамъияти нобиноёни тоҷикистон хостанд ки онҳоро аз ҳамин хонае ки зиндагӣ доранд берун кунанд. ин оила мегӯянд дигар ҷое барои рафтан надоранд. ҷамъияти нобиноён ин оиларо ба суд додаанд то ба ҳалномаи суд онҳоро аз ин бино берун кунанд. ҳарчанд суд даъвои ҷамъияти нобиноёнро рад карда бошанд ҳам, роҳбарияти ҷамъият дар намояндагии Ҷурахонзода Ғолиб ба суди кассатсионӣ муроҷиат карданд. суд ҳалнома баровард ки дар фасли саршавии фасли сармо 2 маъюби гурӯҳи якум бо 2 кӯдаки ноболиғ дар кӯча бароварда партофта намешавад. ба инҳо як ҷои муваққатии зист ёбед то манзил ба итмом расиданд. онҳо ноҳияи ҳисора пешниҳод карданд, лекин баъд дурӯғ баромад ки дар онҷа ҳам ягон манзили барои зист, манзили холӣ набуда. баъд бе додани манзили дигар суд хел қарор набаровард, гуфт ки мумкин нест ва то ҷои беҳтар ёфтан метавонанд ки ино дар ҳамин матбаъ, дар ҳамин ҳуҷраи зисташон зиндагӣ кунанд. вале боз ино ба ин гапу ваи суд қаноат накарда, боз ҳамин ҳуҷҷатошона ба суди шаҳрӣ манавод пешниҳод кардиянд, барои он ки моро аз ҳамин ҷо бароварда пеш кунанд. дар мо ҳамеша дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро яъне ки пеши кори худ гирифта, аз рӯи гуфтаҳои он кас мо кору фаъолият мекунем. дар ҳамаи баромадашон мегӯянд ки ҳамеша маъюбонро дастгирӣ кунед, ғамхорӣ кунед. неки имрӯз инаш худи шумо шоҳид ҳастед, дида истодаед ки ҷамъияти нобиноёни ҷумҳурии Тоҷикистон ки раисаш Нормуродов Жентамир
12 корхонаи истеҳсолӣ дорад дар тамоми ҷумҳурӣ, чандта филиалҳо дорад. Ҳамаи ҳамӣ ҳозир ба иҷора додагӣ, яъне ки аренда додагӣ. Ин худи ҳамин ҷое ки мо зиндагӣ мекунем, якум этажаш пурра ба иҷора додагӣ аст. гурду атроф ҳама ба таъмири мошинҳо, сехи скотч, сехи калуш, ҳамин хел ба иҷора дода шудааст. Ҳамаи ҳамин фоидаи мисол фоидаи калонаш дар киссаи раис меравад. бо баъзами ҳамаи ин аз ҳамин нобиноёни ҷумҳурии Тоҷикистон 8,000 ба қайд гирифта шудаанд, ки сесомонӣ ҳар сол азоҳақӣ месупоранд. қариб 24-25 ҳазор сомон ҳар сол и бе ҳичи бигем ки аз воздух дар киссаи раис медрояд. И азоҳақӣ гуфта ҳар сол мо ҷамъ мекунем. барои манфиату ҳуқуқҳои моро яъне ки ҳифз кардан, не ки ягон майда ҳуқуқи маъюбон, ҳуқуқи нобиноён ҳифз нашуда истодааст. дар оиднома омадагӣ аст ки ҳуқуқу манфиатҳои нобиноён ба назар гирифта шуда, нобиноҳоро бояд ба ҷои кор таъмин кунанд, ба манзил таъмин кунанд. ҳамаи ҳамин чизҳо дар оидномаву низомномаи ҷамъият омадагӣ аст, не ки ягонташ иҷро намешавад. пешвои муаззами миллат мегӯяд дар баромадош ки шумо нобиноҳо мисол маъюборо дастгирӣ кунед, ғамхорӣ кунед. ин гапҳо ягонташ дар гӯши Нормуродов намедарояд. мегӯяд ки ба куҷое ки мо хоҳед муроҷиат кунед, ҳеҷ кас ба доди шумо намерасад. ҳамин гап ҳам рӯи мода гуфтагӣ аст. худи Нормуродов. چون تخ و دستاری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند و چینست فراموش. این تخ نه از بهری ستمکاران کردند، انگور نه از بهری نبید است به چرخوش. عیسی بره جید یکی کشته فتاده، حیران شد و بگرفت و دندان سر انگوش. گفتا که کی را کشتی؟ تا کشته شدی زار، تا باز که او را بکشد آن که تو را کشت.